дар майдони дӯстии пойтахт бо иштироки меҳмонони фахрӣ, тамошобинон ва варзишгарон пойгаи аввали чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар Шоҳроҳ шурӯъ шуд. қайд бояд кард ки чемпионати Осиё оид ба душархасаворӣ ҳам дар Шоҳроҳ ва ҳам дар масири махсус дар як макон ва дар як вақт, яъне якҷоя гузаронида мешуд. вале сар аз соли 2017 бо қарори Конфедератсияи велосипедронии Осиё ин ду намуд аз ҳам ҷудо карда шуд ва ҳар сол дар вақт ва маконҳои гуногун ин мусобиқаҳо доир карда мешаванд. бо сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, кишвари мо тавонист барои аввалин бор мизбони ин мусобиқаи байналмилалӣ бишавад. солҳои гузашта бо сабаби хуруҷи бемории COVID-19 ин мусобиқаи осиёӣ баргузор карда нашуда буданд. тоҷикистони азиз новобаста аз таҳдидҳои бемории короно тавонист ин бори сангинро бар дӯш гирифта шашмин қаҳрамонии Осиё оид ба велосипедрониро дар Шоҳроҳ мизбонӣ бинамояд. ба мусобиқаи мазкур мардон дар ҳайати дастави ибтидо бахшиданд. дар пойгаи нахуст 7 тими мунтахаб дар масофаи 24 километр миёни ҳам ба рақобат шурӯъ карданд. дар ин пойга миллипӯшони Ироқ, Ҳиндустон, Индонезия, Ӯзбекистон, Эрон, Моғолистон ва Қазоқистон иштирок намуданд. ҳамин тавр дар ин пойга якачини Қазоқистон масофаи пешбинишударо дар 26 дақиқаву 48 сония ва 93 то сония тай намуда нишони заррини мусобиқаро соҳиб гардид. мақоми дуюмро бо тафовути 1 дақиқаву 6 сония тими мунтахаби Моғолистон касб кард. зинаи сеюмро бошад миллипӯшони Эрон соҳиб шуданд. қайд бояд намуд ки варзишгарони Қазоқистон дар ин мусобиқа яке аз фаворитҳои асосӣ ба ҳисоб мераванд ва дар майдони дӯстии пойтахт аз ташвиқи ҳаводорони зиёде низ бархурдор мегаштанд. Очень приятно здесь находиться. Очень красивый город, хорошая организация, очень много сильных команд, соперников. Мы всегда к этому старту относимся со стопроцентной боевой готовностью, потому что это наш самый главный старт для Казахстана, это азиатский чемпионат. И мы относимся к нему с особой важностью. Трасса была не самая простая. Готовились, старались, показали максимум. Душанбе очень солнечный город, мы очень любим Душанбе, нам здесь очень нравится. Здесь очень красиво, вообще такая весна, как раз такой Навруз, праздник. Мы очень рады, что велоспорт как раз таки проходит именно здесь. У нас есть возможность посетить Душанбе, посмотреть, какой он красивый, какой он солнечный. Нам очень понравился таджикский народ. Спасибо большое за гостеприимство. И чтобы чаще такие мероприятия проводили, чтобы мы могли вот так вот ездить, смотреть красивые города, красивых людей. дар пойгаи дуюм низ бонувон дар ҳамин масофа ба рақобат пардохтанд. дар ин марҳила 4 мунтахаб иштирок намуд. ибтидо мунтахаби Эрон, баъдан якачини Ветнам, Ӯзбекистон ва Қазоқистон бароб баромаданд. натиҷаи ин вохӯрӣ бештари ҳаводоронро каме ҳам бошад ба ҳайрат гузошт. ҳама фикр мекарданд ки бонувони Қазоқистон бидуни мушкилӣ метавонанд дар ин пойга зафар биёбанд. вале хубони Ӯзбекистон аз худ маҳорати баланд нишон дода бо тафовути 10 сония нисбат ба тими миллии Қазоқистон ба хатти ниҳоӣ наздик шуданд. дар ин пойга ҳам варзишгарони Эрон зинаи сеюмро ба худ ихтисос доданд. мунтахаби Ветнам бо тафовути 3 дақиқа нисбат ба варзишгарони Ӯзбекистон дар зинаи охир қарор гирифтанд. Здравствуйте, меня зовут Кускова Янина. Мы приехали на чемпионат Азии за золотыми медалями, и сегодня это наше первое золото. Таджикистан мне очень понравился, тут так же красиво, как и в Ташкенте, в Душанбе. Организаторы организовали все на высшем уровне, все было классно, люди все добрые, гостеприимные, и мне все нравится. баъдан чемпионат дар масофаи 15 километр миёни паралимпичиён, яъне нафароне ки имкониятшон маҳдуд аст, идома ёфт. дар ин намуд миёни мардон мебоист 5 ҷуфт иштирок намояд, вале як ҷуфти намояндагони Тоҷикистон ба рақобат ҳамроҳ нашуданд. ба ҷуз намояндагони меҳан дар ин рақобатҳо миёни мардон 2 ҷуфт аз кишвари Таиланд, 1 ҷуфт аз Қазоқистон ва 1 ҷуфти дигар аз Тоҷикистон иштирок намуданд. миёни мардон зинаи аввал ва дуюмро намояндагони Таиланд касб карданд. онҳо масофаи пешбинишударо дар 20 дақиқаву 23 сония ва 85 то сония тай намуданд. ҷуфти дигари намояндагони Таиланд бо тафовути 50 сония сазовори зинаи дуюм гаштанд. мақомдори зинаи сеюми сабқатҳои 15 километрӣ бошад бо нишондоди 22 дақиқаву 8 сония ва 86 то сония варзишгарони қазоқ Сейҷан Кенҷегул ва Қодиров Махат гардид. намояндагони кишвари мо Ғайратчо Гулмаҳмадов ва Сиёвуш Илёсов бо тафовути бениҳоят зиёд зинаи охирро соҳиб шуданд.
дар миёни бонувон бошад танҳо ду ҷуфти паралимпичиён иштирок намуданд ки ҳардуяшон ҳам намояндагони кишвари Таиланд буданд. мақоми аввалро радсаками рунгарон ва Нафом Типфави бо натиҷаи нишондодаи 24 дақиқаву 13 сония ва зинаи дуюмро Йимин Вассана ва Кестонглан Каньярат бо тафовути начандон зиёд медалҳои нухраи мусобиқаро ба гардан овехтанд. қайд бояд намуд ки дар миёни паралимпичиён нишондоди варзишгарони кишвари Таиланд хеле дурахшон буд. ёдовар бояд шуд ки дар рақобатҳо миёни варзишгарон имконияташон маҳдуд намояндагони Узбекистон ва Таиланд бештари медалҳоро соҳиб гаштанд. ба варзишгарони ғолиб ба ҷуз медалу ифтихорнома тоҳфаҳои хотиравӣ низ тақдим карда шуд ки ин тоҳфаҳо инъикосгари фарҳангу тамаддуни миллати кӯҳанбунёди тоҷик буданд. ҳамчунин аз тарафи кумитаи тадорукот ба ҷоизадорони медали тилло пироҳанҳои қаҳрамонӣ ҳадя карда шуд. ҳамин тавр рӯзи аввали рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ ба анҷом расид. рӯзи 26 март низ рақобатҳо дар 3 марҳила идома хоҳанд кард. шаҳри Душанбе намоишгоҳи маҳсулоти гуногуни истеҳсоли ватанӣ кушода шуд. дар доираи ин чорабинӣ ки 3 рӯз идома мекунад, сокинону меҳмонони пойтахт имкон доранд аз намоишгоҳи молу маҳсулоти гуногуни истеҳсоли ватанӣ боздид ва харидорӣ намоянд. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳанд. дар маросими расмии кушодашавии намоишгоҳи молу маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ, вазорату идораҳо, соҳибкорон, роҳбарони корхонаҳои тавлидотӣ ва меҳмонони хориҷӣ иштирок намуданд. зикр шуд ки ин намоишгоҳ дар доираи лоиҳаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон 2022 гузаронида шуда, дар он беш аз 30 ширкату корхонаҳои истеҳсолию маишии Тоҷикистон аз ҷумла Рамазон, Файзи Расул, Покиза, Ҳавас, Баҳори Пурфайз, Мармарӣ, Шоколадье, Шири Душанбе, Фарвонияк, Сиёма, Шоҳанбарӣ, Артел, Қолинҳои Форс, Ҳимоя ва ғайра молу маҳсулоти хушсифат ва намудҳои гуногуни хизматрасониҳоро ба намоиш ва фурӯш мегузоранд. намоиш ва фурӯши молу маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ бо ибтикори Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурӣ ва ширкати Тайрон дар доираи лоиҳаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон 2022 ташкил карда шуда, ҳадафаш тарғиби молу маҳсулоти ватанӣ, мусоидат ба беҳдошти сифати маҳсулот, коҳиши нархи маҳсулот дар бозор ва дастгирии соҳибкорони тоҷик мебошад. ма соҳибкорон неъматҳои моддӣ офарида иқтисодиёти кишварро рушд медиҳанд ва сол то сол ба беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум мусоидат менамоянд. ин соли нӯҳум аст ки чорабинӣ ташкил шуда истодааст. 9 сол аст ки дар ҳамин маҷмӯаи давлатии Кохи Борбад гузаронида мешавад. ҳар сол шумораи иштирокчиён ширкатҳо зиёд мешаванд дар ин чорабинӣ. рӯзи 28 ширкатҳои беҳтарине ки мардум интихоб карданд дар дораи овоздиҳӣ дар ҳаят реҷенси маросими ҷоизасупорӣ мешавад. сокинон ва меҳмонони пойтахт имкон доранд ки аз намоишгоҳи молҳои истеҳсоли ватанӣ, гӯшти гов, гӯшти мурғ, ҳасибу ҳасибчаҳои хушмазза, орд, макарон, равған, тухм, шир, қаймоқ, сметана, торт, намудҳои гуногуни қанду шоколад, кулчақандҳои бомазза, шарбатҳои табиии мевагӣ, обҳои газноку минералӣ ва анвои дигари маҳсулоти хӯрокворӣ, ҳамчунин маводи шустушӯӣ, гилему қолинҳои хушранг, яхдон, тафдон, телевизор ва дигар таҷҳизоти рӯзгорро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоянд. намоишгоҳи молу маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ дар маҷмӯаи давлатии Кохи Борбади шаҳри Душанбе то 27 март идома мекунад. новобаста ба он ки аз фарорасии Наврӯз дар кишвари мо чанд рӯз сипарӣ шуд, вале тантанаҳои ин иди аҷдодӣ то кунун дар мамлакат идома дорад. бо истифода аз рӯзҳои мусоиди баҳорӣ дар гӯшаву канори мамлакат, мардум омадани ин ҷашни шукуфтанҳоро самимона истиқбол мекунанд. дар ин рӯзҳои зебои баҳорӣ вазъи ҳаво дар яке аз минтақаҳои доманакӯҳи вилояти Хатлон, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ки одатан дар ин моҳ нисбатан сард аст, имконият дод ки мардум ҷашни зебои Наврӯзро дар домани саҳрои сабзапӯш истиқбол бигиранд. дар баробари сокинони дигар навоҳии мамлакат, мардуми сарбаланди ноҳияи баландкӯҳи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ба наврӯзгоҳи ноҳия дар ҷамоати деҳоти Сари Чашма ҷамъ омада аз ин ҷашни ҷамшедӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ва зери тараннуми сулҳу ваҳдат ва якдиливу якпорчагии меҳани азиз таҷлил намуданд. макони баргузории чорабиниҳои фарҳангии Наврӯз дар соли ҷорӣ бо сабаби сард омадани боду ҳаво дар минтақаи гармтари ноҳия баргузор шуда, масъулин ният доранд ки дар рӯзҳои баъдӣ дар дигар ҷамоату деҳоти ноҳия тантанаҳои Наврӯзи
оламафрӯзро идома диҳанд. Дар намоишгоҳи идона аҳли зиё ва заҳмати кулли ҷамоатҳои деҳот, корхонаву ташкилот, шуъбаҳои маорифу тандурустии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бо оростани дастурхони пурнозу неъмати наврӯзӣ ҳунари катбонугӣ ва чеварии бонувонро ба маъраз гузошта, ҳамин минвол нишони арҷгузории хешро ба таърихи пурғановат ва тамаддунофари миллат баён намуданд. Чеҳраҳои гарми сокинони ноҳия аз он гувоҳӣ медиҳад, ки Наврӯз дар баробари созандаву офаранда буданаш инчунин дар вуҷуди одамон ҳисси зебоипарастиву ватандӯстӣ ва амалҳои хайру савобро парварида, омили зиндагардонидани табиат, шинонидани донаи умед бар замин ва баргузории чорабиниҳои фарҳангиву фароғатиро ба миён меоварад. Намоиши бозиҳои миллии варзишӣ аз қабили гӯштини миллӣ, шоҳмот, бандкашӣ ва дигар намуди варзиши олимпӣ аз ҷониби ҷавонону варзишгарон ва хурду бузурги ноҳия ба чорабинии имрӯза ҳусни дигар бахшид. Гуфтан ба маврид аст, ки намоишгоҳи наврӯзӣ ва баргузории қисмати фарҳангии чорабинӣ дар яке аз мавзеъҳои зебову дилфиреби ноҳия баргузор шуда, сокинон бо оростани дастурхони идона аз файзу баракати баҳор ва наврӯзи имсола ба хушнудӣ баҳравар шуданд. Дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва меҳмонон ба чанд тан аз навхонадорон дар вазъияти тантанавӣ шаҳодатномаи ақди никоҳ ва ба як зумра тифлони навзод шаҳодатномаҳои таваллуд тақдим карда шуд. Дар қисмати тантанавии чорабинӣ нахуст раиси ноҳия Гулзода Зафар Шамсуддин тамоми иштирокдорони тантанаи Наврӯзро бо фарорасидани ин ҷашни фархундапай таҳният гуфта қайд намуд, ки бо пешниҳоди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба 35-уми солгарди истиқлолияти давлатӣ 5 соли ободкориву бунёдкорӣ эълон гардидааст ва сокинони ноҳияи Шамсиддин Шоҳинро зарур аст, ки баҳри ободии деҳаю маҳалла, бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, таъмини аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ ва дар ин замина рушди ҳунарҳо саҳми хешро гузоранд. Ҳамчунин намояндаи ҳукумати мамлакат низ сараввал аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми сокинони ноҳияро бо ин ҷашни Наврӯзи фархундапай таҳният гуфта таъкид доштанд, ки бо мақсади сазовор истиқбол намудани ҷашни дар пеши сода корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳия бо маром идома ёфтад то ҷашни 35-уми солгарди истиқлолияти давлатӣ ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба яке аз ноҳияҳои пешрафта мубаддал гардад. Барномаи идонаи фарҳангии хеле ҷолиб иборат аз сурудҳо дар васфи Наврӯзи оламафрӯз базмгоҳи Наврӯзии ноҳияи Шамсиддин Шоҳинро шукӯҳи дигаре бахшиданд. Дар баромади ҳар як иштирокчии чорабинӣ эҳсос мешуд, ки воқеан ҳам Наврӯз аз бузургтарин ҷашнҳои мардумони ориёи табор аз ҷумла тоҷикон ба шумор меравад, ки ба фарҳанги қавму миллатҳои дигари Осиёи марказӣ низ бо ҳамин ном гузошта шуда, дар ҳамин шабу рӯз бо як шукӯҳ шаҳомати хоса таҷлил гардида истодааст. Тантанаҳои идонаи Наврӯзӣ дар дигар ҷамоату деҳоти ноҳия ба нақша гирифта шуда, рӯзҳои баъдӣ роҳандозӣ мегардад. ҷашни фархундаи Наврӯзи байналмилалиро сокинони ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон бо дастовардҳои навбати меҳнатӣ истиқбол карданд. мавриди истифода қарор гирифтани чанд иншооти муҳими иҷтимоӣ оғозбахши тантанаҳои идонаи сокинони ин ноҳия буд. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. сокинони ноҳияи Қубодиён ҷашни Наврӯзро бо тамоми расму оинҳои аҷдодӣ ва эҳёи суннатҳои қадимаи мардуми форсу тоҷик истиқбол гирифтанд. чун анъана дар баргузории иду ҷашнҳои таърихӣ маҳз бо дастгирии мақомоти иҷроия ва маблағгузории соҳибкорон иншоотҳои гуногун сохтаву мавриди истифодабарӣ қарор мегиранд. имрӯз низ дар ҷамоати деҳоти ба номи Утаққара Назарфи ноҳияи Қубодиён бинои дуошиёнаи симхонаҳои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49 ки бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ сохта шудаву барои 400 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст, мавриди истифода қарор гирифт. аз ҷои нишаст камтар танқисӣ мекашидем. аз ҳамин сабаб бо дастгирии ҳаматарафаи мардуми деҳа ва соҳибкорони маҳаллӣ якҷоя шуда тасмим гирифтем, ки синфхонаҳои иловагӣ созем ва дар давоми 1.5 сол мо 8 синфхонаи иловагиро сохта мана имрӯз синфхонаҳои сохташударо ба истифода дода истодем. дар идомаи ифтитоҳи иншоотҳои ҷашнӣ дар деҳаи чапарии ҷамоати деҳотӣ ба номи Утаққара Назарфи ноҳия бонгоҳи саломатӣ, ки барои 3000 нафар аҳолии ин минтақа хизмат мерасонад, ифтитоҳ гардид. ин бино ягошиёна аз ҳуҷраҳои қабули беморон, момадоя, дорогузаронӣ ва эмгузаронӣ иборат буда бо дастгоҳу лавозимоти тиббӣ таъмин карда шудааст. меҳмонон аз иқдоми хайрхоҳонаи соҳибкорони маҳаллӣ ҷонибдорӣ карда, сокинонро ба корҳои бунёдкориву ободонӣ даъват намуданд.
дар ин рӯз ба истиқболи наврӯзи хуҷасапай майдони наврӯзгоҳи ноҳияи қубодиён ба худ зебогиву таровати дигареро касб намуда аз субҳи барвақт хурду бузурги ноҳия озими ҷашнгоҳ гардидаву фарорасии баҳору наврӯзро ки баробаршавии шабу рӯз ва айёми гулпӯшии табиату оғози кишту кори баҳорӣ мебошад бо ҳам шодбош мегуфтанд. бояд гуфт ки дар ноҳияи қубодиён халқу миллатҳои гуногун бо ҳам дӯсту итtifоқона зиндагӣ дошта дар рушду тараққиёти соҳаҳои хуҷагии халқ саҳм гузошта меоянд. дар гӯшаи дигари наврӯзгоҳ маҳсулидастони бонувону духтарони чирадаст ҳунарҳои дузандагиву бофандагӣ кандакориву наққошӣ таомҳои миллӣ дастархони наврӯзӣ иборат аз 7 сину 7 чин ба маърази тамошо гузошта шуда буд. бояд гуфт ки наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи орёӣ буда аз маҳбубтарин идҳои таърихӣ ва фарҳангии миллати тоҷик ба ҳисоб рафтаву ҳамчун рамзи офариниши ҳаёт эҳёи табиат покиву назокат ва дӯстиву рафоқат аз давраҳои дур то ба имрӯз расида нишони пешрафти тафаккури созандаву бунёдкоронаи халқ мебошад. меҳмонон аз намоиши дастранҷи сокинони ноҳияи қубодиён дидан намуда ба онҳо барои дастовардҳои арзандаашон аҳсану офарин хонданд. баъд аз тамошои ин гӯшаҳо вазири меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва раиси ноҳияи қубодиён сокинони ноҳияро бо фарорасии иди баҳору наврӯз табрику таҳният намуданд. сипас чун рамзи қадршиносӣ ба якчанд нафар собиқадорони ҷангу меҳнат ва як қатор фаъолони ноҳия тӯҳфаҳои идона тақдим гардид. дар баробари ворид гардидани баҳор яъне арӯси сол ба ҷашнгоҳ садои суруду мусиқӣ шеърхонӣ ва базму тараб боз ҳам рангинтар гардид. барномаи рангини консертии аҳли фарҳанги ноҳия ки тараннумгари зебоиҳои табиату анъанаҳои миллӣ буд дар сатҳи баланд омода шудаву пешкаши сокинони ноҳия гардид. дар баробари инъикоси ҷараёни доманадори тантанаҳои наврӯзӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат кормандони кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин имкон пайдо карданд ки ба муносибати ин ҷашн чорабинии идона ташкил намоянд. тибқи анъанаи нек дар ин рӯзи фараҳбахш роҳбарияти кумита чандин нафар фаъолони соҳаро бо мукофоту тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд. бо орустани хони идона ва ташкили барномаи фарҳангӣ аҳли эҷоди кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷашни наврӯзи байналмилалӣ истиқбол гирифтанд. дар тадбири мазкур баробари роҳбарияти кумита ва зерсохторҳои он намояндаи дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуда ҳозирин нахуст аз намоиши гӯшаҳои хӯрокҳои милливу ҳунарҳои мардумӣ дидан карданд. аслан дар чорабиниҳои наврӯзӣ озмуни беҳтарин хӯрок хони наврӯзӣ беҳтарин 7 сину 7 чин ташкил карда мешавад ки хоси ин ҷашни пуршукӯҳ аст. дар наврӯзии кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ ин анъана роҳандозӣ шуд ва ҳозирин ба маҳорати волои катбонигиву чирадастии кормандону зерсохторҳои кумита баҳои баланд доданд. тавре таъкид гардид ҷашни наврӯз нишебу фаросҳои таърих ҳаводиси сиёсиву иҷтимоӣ ва маънавиҳои зиёдеро паси сар карда бо тамоми шукӯҳу шаҳомат ва анъанаҳои воқеан ҳам бемислу монанд то замони мо омада расидааст. оид ба пайдоиш ва таърихи пурғановат тартиби баргузории ин ҷашни кӯҳанбунёд дар сарчашмаҳои таърихиву адабӣ ва бадеӣ маълумоти зиёд зикр гаштанд ки донишмандон мақолаи рисолаҳои арзишмандро рӯи коғаз оварданд. нутихон ҳамчунин иброз доштанд ки ин ҷашни бостонӣ бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2009 аз ҷониби кумитаи ҳифзи мероси фарҳангии юнеско ба мероси башарии фарҳанги ғайримоддии ҷаҳонӣ дохил карда шуд ки бори дигар миллати кӯҳанбунёд таърихӣ ва фарҳангпарвар будани тоҷикро бозгӯ намуд. дар идомаи тантанаҳои ҷашни наврӯз ҳамчунин як қатор ҳунармандони даставу ансамблҳои назди кумита ва рӯзноманигорону наворбардорони он бо сипосномаву нишонҳои аълочии кумитаи телевизион ва радио қадрдонӣ гардиданд. барномаи рангини фарҳангӣ ки тараннумгари зебоиву баҳор буд ба чорабинӣ таровати тоза зам намуд. дар бинои марказии сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон низ ба муносибати фарорасии наврӯзи байналмилалӣ чорабинии тантанавӣ доир гардид. новобаста ба кору масъулияти бузургашон дар самти ҳифзи молу ҷони мардум кормандони ин сохтор тавонистанд ба истиқболи ин ҷашни фархундапай базми бошукӯҳе ороста кунанд.
роҳбарият ва кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ вазорати корои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон бо ташкили як вазми идона аз ҷашни байналмилалии наврӯз истиқбол намуданд. дар чорабинӣ зикр шуд ки наврӯзи аҷамро аз қадим аҷдодони мо бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн мегирифтанд. хушбахтона замони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон ин ҷашни ниёгон эҳёи дубора ёфт ва ҳатто мақоми байналмилалиро касб кард. дар ҳар гӯшаи базмгоҳ дар сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ хони наврӯзӣ ороста шуд. хони наврӯзии кормандони сарраёсат ки аз қисматҳои муҳими ин ҷашни ниёгон дониста мешавад бо риояи суннату анъанаҳояш ороста шуда ҳафсину ҳафшин ва ҳафмимро дар бар мегирифт. модарону гулдухтарони сарраёсати давлатии оташнишонӣ хӯрокҳои гуногуни миллиро омода ва пешкаши иштирокчиён намуданд. барномаи фарҳангӣ бахшида ба ҷашни наврӯз дар ин базмгоҳ рангоранг буд ва номераҳои гуногунро дар бар мегирифт. кормандони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон шеъру суруд ба деҳа ва рақсҳои тамошобобро пешниҳоди ҳозирин гардониданд. кормандони соҳаҳои иҷтимоӣ шаҳри хоруғи вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон низ ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз базми зебое оростанд. майдони Наврӯзгоҳ саҳни қасри фарҳанги шаҳр интихоб гардида буд ва дар рӯзи ҷашн он хеле зебо ороста шуда буд, мегӯяд ҳамкори мо Хосият Худоёрбекзода. саҳни қасри фарҳанги шаҳри Хоруғ дар ин рӯз басо зебо буд. тобишу рангорангии танини Наврӯз на танҳо ба саҳни қасри фарҳанг, балки ба ҳар як иштирокчӣ ин чорабинӣ таъсири худро расонида, ба ҳар як чеҳра табассуми ширину хушкомӣ ва ба ҳар як қалб рӯҳу илҳоми тозаро зам намуд. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғ Назарзода Ризошодӣ бо ҳайати ҳамроҳон аз ин чорабинӣ пур аз мӯътавои бузурги Наврӯзӣ дида намуда, бо табрикоти хоси Наврӯзии шогун баҳор муборак ҳамагонро таҳният гуфта, қайд намуд ки ҳар як рӯзи шаҳри Хоруғ бояд ба сони Наврӯз зебо бошад. имрӯз тоҷикистони азизамонро ҷашни аҷдодӣ, яъне Наврӯзи аҷам, Наврӯзи байналмилалӣ фаро гирифтааст ва ба муносибати ин рӯзи нек тамоми сокинони ҷумҳурии тоҷикистонро табрик ва муборакбод намуда, барои ҳар як сокини он пеш аз ҳама саломатӣ, хонаободӣ ва фазои тинҷу оромро хоҳонам. шогун баҳор муборак. дар ин намоишгоҳ гӯшаи таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, асбобҳои резгори гузаштагон, кӯзаву сабад, намаду палос ва ғайра манзури меҳмонон гардонида шуданд. шодӣ кунед, Наврӯз шуд, шукри худо додӣ кунед, Наврӯз шуд. ояд нидо ҳаст ҳар тараф, сафтиро бо бутару даф, деҳқон гирифта дом ба каф, Наврӯз шуд. بهار آمد گلی سبزم قطار آمد به دهقان وقت کار آمد بهاری لاله‌زار آمد نوروز دیار آمد پیغامی بهار آمد در موسم کار آمد نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد هم زیب چمن نوروز هم زیب وطن نوروز در دشت و دمن نوروز مبارک باد نوروز مبارک. من بهاری نازنینم. композитсияи наврӯзӣ бо васфи арзишҳои бузурги наврӯзӣ ва мавқеи ин ҷашни аҷдодӣ дар рӯзгори мардум пешкаш карда шуда, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғ Назарзода Ризошодӣ ҷамъомадагонро табрик намуда қайд дошт ки наврӯзи аҷдодӣ ҷаҳонгир шуд ки ин боиси фахр ва мояи сарбаландӣ ҳаст. тавассути оинҳои арҷманди Наврӯз ҷаҳониён бо рӯзгор, фарҳанг, ҳастӣ ва ҷавҳари аслии мардуми тоҷик шиносоӣ пайдо намуданд ва байналмилалӣ гардидани Наврӯз шаҳодат аз таърихи бою ғанӣ ва фарҳанги оламшумули тоҷикон мебошад.
برنامه فرهنگی که محتوای آن از آبادی این سرزمین، شکوفایی وطن، پیشرفت جامعه و فضای پر از وحدانیت کشور عبارت بود، در انتهای چهاربینی پیشکش حاضرین گردانیده شد. تجلیل جشن نوروزی بین المللی در جماعت دهاتی چارکوه شهر اصفهان نیز خوب و خاطرمان جریان گرفت. با مناسبت این جشن خرد و بزرگ این منطقه دوردست شهر آمادگی همه‌جانبه دیده بودند. تفصیلات در گزارش نوبتی همکاران ما. جشن نوروز بین المللی را در جماعت چارکوی شهر اصفهان با رعایت سنت‌های خاص نوروزی خوش و خاطرمان استقبال نمودند. مکان برگزاری چهاربینی ایدانه نوروزی ایدانه آرا یافته بود. پیش از آغاز چهاربینی مهمانان از گوشه‌های آماده نموده مردم دیدن نمودند. در این روز با آراستن خوان نوروزی از جانب مردم جماعت عبارت از 7 سین و 7 شین و دیگر خوراک‌های ملی و انواع‌های لذیذ خاص نوروزی از آن گواهی میداد که سال از سال این جشن ملی شکوه و جلال تازه به خود کسب می‌نماید. سپس رئیس شهر اصفهان مردم را به جشن نوروز بین المللی تبریک و شادباشی نموده با تحفه‌های مالی و سپاسنامه‌ها قدرشناسی نمودند. همچنین در وضعیت تنتنوی غالبان آزمون خوان نوروزی معین کرده شده، آنها نیز با تحفه‌های ارزشناک سرفراز گردانیده شدند. در قسمت فرهنگی چهاربینی ایدانه صنعتکاران از شهر خوجند وارد بزمگاه گردیده چهاربینی را باز هم رنگین‌تر نمودند. یکی از آیین‌های نوروزی این تشکیل نمودن بازی‌های گوناگون ورزشی میباشد. از این رو در گوشه دیگری جشنگاه مسابقه گشتینگیری با اشتراک پهلوانان از جمهوری ازبکستان و ولایت سوغد دایر کرده شد که گشتینگیران مهارت خوبی ورزشی نشان دادند. همین طور بزم ایدانه را سرود و ترانه‌های دلنشین تراوتی دیگر بخشیدند. با حکم انعنه در آمده است که در روزهای تجلیل جشن و چهاربینی‌های ملی در تاجیکستان عملهای خیر و ثواب بیشتر انجام داده می شود. مثلا هنگام تجلیل جشن نوروز در شهرک و جماعت‌های شهر ایسار با تشبث حکومتداران محلی و دستگیری صاحبکاران و سخاوتمندان ختنه‌سوری ده‌ها کودک از عائله‌های نیازمند گذرانده شد. این عملی بشردوستانه باعث بلند گردیدن روحیه ایدانه ساکنان این شهرک گردید. اطلاع می‌دهند همکاران ما. در چهاربینی نوروزی رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار، کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر حصار، سابقه‌داران مهنت و صاحبکاران وطندوست شرکت نموده ساکنان را با نوروز بین‌المللی تبریک نمودند. برنامه بشد بلبل بشکفته بخندید گل خندد و بیستیزد نوروز مبارک با بینگر نگارم را بانوی بهارم را بر گوش گل آویزد نوروز مبارک باد. در سخنرانی خود رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار قید نمود که یتیمان و بی‌پرستاران زیر توجه دائمی سروری دولت قرار دارد. قید کرده شد که رهبر دولت به بخش نیازمند جامعه و یتیمان و برجامدگان در عرفه همگان جشن‌های و مراسم‌ها کمک می‌نماید. باعث قناعتمندی زیاد است که دستگیری بخش‌های نیازمند جامعه در کشور به حکم انعنه درآمده در عرفه همگان جشن‌های ملی بین قشر جامعه دست کمک رسانیده می‌شود. طور اطلاع دادن از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار چنین اقدام در روزهای تجلیل نوروز بین‌المللی در دیگر جماعت‌های دهات ادامه می‌یابند. سپس به خاطر بریده روحی اشتراکیان چهاربینی فرهنگی منظور حاضرین گردانیده شد. یکی از سنت‌های خاص جشن بین‌المللی نوروز این انجام دادن تدبیرهای آبادانی و سازندگی به حساب می‌رود. با نظرداشت این ساکنان شهر حصار با سهام‌گذاری در تدبیرهای آبادانی و بنیادکاری تلاش می‌نمایند تا در بهسازی سطح کار و خدمت‌رسانی در شهر و دهات سهم گذارند. در همین زمینه در دهه برکت جماعت دهاتی میرزا ترسن‌زاده یک مرکز سلامتی بنیاد و مورد بهره برداری قرار داده شد. بنای مذکور از 3 حجره کاری عبارت بوده 4 نفر در آن فعالیت می‌نمایند. در این مرکز سلامتی شرایط مساعد خدمت‌رسانی طبی فراهم بوده با 1450 نفر اهالی خدمت میرساند. همچنین با مقصد بهسازی سطح تعلیم و تربیت و از بین بردن مشکلات نارسایی صنفخانه‌ها با سهم صاحبکاران محلی در نظم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 16 دهه 10 بید شهر بنای نوی سی‌آشیانه ساختمانش آغاز گردید. تدبیر مذکور با سهم صاحبکاران و اشخاص سخاوت پیشرو و در دایره تدبیرهای آبادانی و سازندگی با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی انجام داده می‌شود. بنای نوی تعلیمی از 16 صنفخانه عبارت بوده برای فرا گرفتن 320 نفر در یک بست نگرانیده شده
шудааст. бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳаи маориф дар давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ рушд намуда чандин муассисаҳои нави таълимии замонавӣ бунёд карда шудаанд ки шароити мусоиди таълиму тарбияро барои насли даврони истиқлол фароҳам овардааст. дар доираи таҷлил аз ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар ҷамоати хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ 3 километр роҳи маҳалла шағалпӯш карда шуда, ҳамчунин дар деҳаи Латахора кӯпрӯки нав бунёд карда шуд ки ду ҷамоатро бо ҳам мепайвандад. дар доираи тадбирҳои ободонӣ давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта марҳила ба марҳила таъмиру навсозӣ карда мешаванд. ашхос саховатпеша махсусан соҳибкорони муваффақи деҳот дар пайравӣ ба иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти давлат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон талош менамоянд то дар ободии деҳот саҳми худро гузоранд. ин иқдом минбаъд низ идома ёфта роҳҳои маҳаллӣ шағалпӯш ва обод карда мешаванд. дар ҳамин замина дар ҷамоати деҳоти дорбад майдончаи варзишӣ ба истифода дода шуд. роҳ овардани ҷавонон наврасон ба варзиш аз солимии миллати тоҷик шаҳодат дода барои тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим заминаи мусоид гузоштааст. боиси хушнудист ки дар шароити имрӯзаи рушд варзиш машғулияти асосии мардум бахусус ҷавонон наврасон гардида, дар ин замина варзишгарони тоҷик борҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ парчами миллии кишварро баланд бардоштаанд. воқеан ҳам дар замони муосир варзиш яке аз воситаҳои асосии муаррифии кишвари соҳибихтиёри мо дар байни ҷомеаи байналмилалӣ маҳсуб ёфта, бунёди чунин иншоот боиси боз ҳам бештар ба варзиш роҳ овардани насли наврасу ҷавон мегардад. сокинони шаҳри ҳисор бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ чорабинии идона баргузор намуданд. сокинон гурӯҳ вориди базмгоҳ шуда бо чеҳраи болида ва саршор аз меҳру муҳаббат якдигарро ба муносибати ин ҷашни аҷдодӣ табрику муборакбод намоянамуданд. зимни табрикот зикр шуд ки тоҷикистон давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ бо оромишу осудагӣ ва пешрафту созандагиаш ба як сарзамини бииштосо табдил ёфта, мардуми заҳматкашу меҳнатқаринаш барои боз ҳам ободу зебо гаштани ин диёри ҳамешасабз якдилона талош меварзанд. ҳамчунин дар ин рӯз чорабиниҳои варзишӣ низ баргузор гардиданд. барномаи рангини фарҳангӣ ки суннату анъанаҳои неки ин ҷашни аҷдодиро дар худ таҷассум менамуд, боиси роҳбаландии иштирокчиёни ин базм гардид. ҳамин гуна амалҳои наҷибона дар ҷамоату шаҳракҳои шаҳри Кӯлоб низ анҷом дода шуд. аз ҷумла дар ҷамоати деҳоти Кӯлоб якҷоя бо ҷашни наврӯзӣ хатнасори чанд кӯдак аз оилаҳои эҳтиёҷманд ҳам гузаронида шуд. тавре ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд, дар ин кори хайр ҳам соҳибкорони маҳаллӣ ташаббускори асосӣ буданд. наврӯз ҷашни мардуми ориёнажод аст ва бо ҷаҳонӣ шудани он аксари давлатҳои дунё онро ҷашн мегиранд. дар тоҷикистон бошад наврӯз ба таври хоса истиқбол карда мешавад. шурӯъ аз 21 март дар саросари кишвар тантанаҳои наврӯзӣ оғоз гардиданд ва дар шаҳри Кӯлоб низ бо риояи суннатҳои ин ҷашни ниёгон аз наврӯзи байналмилалӣ истиқбол намуда истоданд. сокинони ҷамоати деҳоти Кӯлоб чун анъанаи гузаштагони мо хӯрокҳои миллӣ аз алафҳои баҳорӣ ва донагиҳо омода намуда пешкаши ҳозирон гардониданд. далдаю оши бурида, ширбиринҷу оши палавро бонувони ҳунарманд бо як маҳорати хоса тайёр карда буданд. дар наврӯзгоҳ бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ тӯи хатнасури 15 нафар кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд ва ятимони кӯлро ташкил намуда ба шаҳбачаҳо сару либоси идона ва тӯҳфаҳо тақдим карданд. раиси ҷамоати деҳот аз номи раҳбарияти шаҳр кулли сокинонро бо ин ҷашн табрик гуфта иброз дошт ки мавсими кишту кори деҳқон шурӯъ мешавад ва мебояд аҳлона заҳмат кашида ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол намоему дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳм гузорем. дар ҳолати тантанавӣ ба як қатор соҳибкорон ва роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ифтихорномаҳои ҷамоати деҳот супорида шуд. дар идома барномаи фарҳангии ҳунармандони қасри фарҳангро пешниҳоди ҳозирон гардониданд. ҳамин гуна чорабинӣ дар деҳаи хоҷа исҳоқи ҷамоати деҳоти зиракӣ баргузор гардид. дар наврӯзгоҳи деҳа бонувон хӯрокҳои миллӣ омода карда ҷавонон аз намудҳои гуногуни варзиш бо ҳам сабқат мекарданд. дар мусобиқаи бандкашӣ аксари наврасону ҷавонони деҳа иштирок намуданд. наврасону ҷавонони бозуманд бошанд дар майдон бо ҳам гӯштин мегирифтанд. сокинон барои иҷрои усулҳои зебои гӯштин қарз мезаданду ба ғолибон аҳсан мегуфтанд. духтаракон дар як гӯшаи наврӯзгоҳ панҷакбозӣ мекарданду шодию хурсандӣ менамуданд. дар маркази ҷашнгоҳ зери навои мусиқӣ ҳама мерақсиданду шодию хурсандӣ мекарданд. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. бахшида ба рӯзи байналмилалии саломатии дандон, ташкилоти байналмилалии Good Neighbors дар ҷумҳурии Тоҷикистон силсилаи чорабиниҳои мақсаднокро роҳандозӣ намуд. ҳамкоронамон дар ин бора иттилои бештар доранд.
تشکیلات بین المللی گود نیبرز در جمهوری تاجیکستان چورابینی نوبتی خود را بخشیده به روز عمومی جهانی سالمی کوکی دهان در 4 مکتب هدفی لایحه رشد جامعه تشکیلات بین المللی گود نیبرز در دوشنبه گذرانید. این تدبیر به مناسبت تجلیل روز شستن دندان برگزار شد. در چورابینی آموزگاران و خوانندگان مکتب‌های رقم 59 38 80 و 32 ناحیه سینای شهری دوشنبه نمایندگان شعبه معارف ناحیه و طبیبان اشتراک نمودند. چورابینی زیر شعار دندان‌های سالم جریان گرفت. ذکر شد که همسالات در تمام جهان روز 20 مارس همچون روز عمومی جهانی سلامتی دندان قید می‌گردد. هدف از تجلیل این روز رسانیدن توجه جامعه به مشکلات گلوبالی مربوط به سالمی دندان‌ها و بلند برداشتن سطح معرفت جامعه عاید به سلامتی دندان‌ها و پیشگیری بیماری‌های دندان میباشد. در چورابینی نوبتی طبیبان عاید به محافظت دندان‌ها و راه‌های پیشگیری از بیماری‌ها را به حاضرین فهمانیدند. خوانندگان با اشتراک در چورابینی از معلومات‌های ضروری آگاه شدند. در انتهای چورابینی محصلین برنامه جالب خود را پیشنهاد حاضرین گردانیدند. یکی از رکن‌های مهم جشن نوروز تشکیل کردن مسابقه‌های گوناگون ورزشی دانسته می‌شود که خوشبختانه این عنعنه تا کنون در کشور ما رعایت می‌گردد. با مناسبت جشن نوروز بین‌المللی در شهر حصار مسابقه کلان گوشتنی ملی برگزار گردید. در این مسابقه بهترین پهلوانان از داخل و خارج کشور اشتراک نمودند. در دوره چورابینی‌های جشن به افتخار نوروز بین‌المللی با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار مسابقه وسیع گوشتن ملی برگزار گردید. در مسابقه مذکور ورزشکاران تمام شهر و ناحیه‌های مملکت و از جمهوری ازبکستان نیز اشتراک نمودند. جهت تامین فراغت هواداران گوشتن ملی از جانب کمیته تدارکات مسابقه مکان خوشباد و هوا و مساعد دهه گچک جماعت دهات دهقان‌آباد شهر حصار انتخاب گردید که توانست هواداران سرشمار گوشتن ملی را در این مکان جمع آورد. در واقع با فرارسی نوروز بین‌المللی در قلمرو مملکت مسابقه‌های گوناگون ورزشی سازمان داده می‌شوند که یکی از معمول‌ترین آن نوع گوشتن ملی محسوب می‌گردد. باعث سرفرازی زیاد است که محض از چنین مسابقه‌ها ده‌ها ورزشکاران کسبی به اوج رسیده در مسابقه‌های سطح منطقوی، جهانی و المپیادهای بین‌المللی شرکت نموده شرف کشوری عزیزمان جمهوری تاجیکستان را حمایت نمودند. به خاطر پیروزی ورزشکاران مملکت صدها مراتب پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان پرافشان گردیده سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا داده است. در مسابقه گوشتن ملی در شهر حصار از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار صاحبکاران باننگ و شرفمند حصار در برابر دیگر تحفه‌های قیمت‌بها شاه جایزه 3 автомашинаи سبک‌رو گذاشته شده بود. همینطور معلوم گردید که شاه جایزه مسابقه گوشتن ملی سزاوار حقنظر نظرов از شهر حصار و حیدر سیجان از ناحیه خوابالینگ ولایت ختلان گردید که به غالب شاه جایزه از جانب رابطه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار کلیدهای نقلیات سبک‌رو در وضعیت تنتنوی تقدیم گردید. ضمن تقدیم شاه جایزه رابطه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار به ورزشکاران برای اشتراک فعالانه و به دست آوردن شاه جایزه ایصال تشکر نموده ابراز نمود که برای در آینده غالبیت به دست آوردن در مسابقه‌های بین‌المللی کوشش نمایند. بینندگان گرامی این بود نشر جنبه 3 برنامه اطلاعاتی نوید منظور شما. براتون شب خوش و خوب را تمنا میکنیم. خیر.